салому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводории корҳои хайри мардуми сомониён. ман мехоҳам дар ҳамин ҷо як дӯсто кисе ки савобаш меод аллакай мавсими боронӣ шудагиаст, доим инҷо борон мешуд, мардум дар зери борон меистанд. шахсиятое ки бошам хеле хайрхоҳ метавонад якта остановка аз ҳамин профлисҳо мешавад дар ҳамин ҷо якта истгоҳи майдачи сохт ки ҳамин мардум дар зери борон нашинад, дар зери ҳамун тӯнакаҳо шинад. агар ҳамин чизҳо ба шумо писанд бошад, ани ҷои кори хайр аст, метавонед дар ҳамин як истгоҳча созед дар ҳамин чорраҳаи тутихола ки дар ҳамин ҷо аллакай дар кор айда, воқеан ҷои хайр аст. метавонед якта истгоҳ созед ки мардуми ҳамин диёри боло вақте ки интизори ҳамун маршруткӣ мешавад, дар зери борон намонду дар ҳамин чӣ мегӯяд, дар ҳамин истгоҳ зери боронпанаҳ нишинад. инҷо агар видео маъқул шаваду ҳамин фикр ба шумо маъқул шавад, ҳатман ҳамин корро кунед дӯстон. чӣ хеле ки дар маҳаллии поён кардагӣ буд, дар қишлоқуем дар ҳамин ҷо як ҷо мавқеи хуб аст барои истгоҳ сохтан. чиз гуфти аложи? мегӯ хайрхоҳ бошад дар ҳамин як истгоҳи созад ки мардум дар зери борон намонад. бола инҷа ана бо фикр наст мешавад ки дар болаи ҳамин каналчам якта истгоҳи хуб сохт. ине ки ҷоҳои кори хайр метавонед ҳамин ҷо як истгоҳча созед, камхарҷ мешавад, ҳам камхарҷ мешавад, ҳам дар як тараф. мана дӯстон, видео маъқул шуда бошад, ҳатман фикру андешаҳоро бо дар зери комментария мегузоред. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.